оила институти иҷтимоие аст ки дар он 2 ва зиёда нафарон умр ба сар мебаранд. ҳамзамон хонавода маконе аст ки ояндаи фарзанд аз он сарчашма мегирад. салом тамошобинони азиз, барномаи навбатии мазҳарро аз шабакаи Баҳористон манзуратон мегардонем. баъд аз чанд лаҳза оилаи муваффақро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. тамошобинони азиз, ин лаҳза мо меҳмони хонадони китобхон, китобдӯст, фарҳангдӯстдор оилаи Толибовҳо ҳастем. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи мазҳар. дар навбати худ ман низ шуморо хушомадед мегӯям ба манзили мо нури дида тоҷи сар. саломат бошед ва дар аввалин фурсат мехостем ки худ ва аҳли оилатонро ба тамошобинони шабакаи Баҳористон муаррифӣ мекардед. дар оилаи мо 4 писарам, инчун як духтарам зиндагонӣ мекунанд ки айни ҳол як писари хурдиам ва духтарам дар донишгоҳ ҳастанд. писари калониам Саид Закариё ки донишҷӯи соли аввали донишкадаи исломии Тоҷикистон мебошад. писари дуюмам Саид Муҳсин ки айни ҳол дар мактаб аст. ва баъд аз он Саид Муҳаммад ки иштирок доранд ва аз ҳама хурдӣ писари хурдиам хонандаи синфи якуми мактаби таҳсилоти умумии рақами 94 ноҳияи Сино Муҷтабо мебошад. дар мавриди худ ва фарзандонатон маълумот додед ва модари хонадонро мо намебинем. куҷо ҳастанд? модари хонадон ки айни ҳол ба корҳои хона банд мебошанд, кӯшиш мекунем ки дар давоми барнома ҳатман иштирок кунанд. беҳтарин, саломат бошед. дар таълиму тарбияи фарзанд чӣ гуна саҳм доред ва душвор нест масалан 5 фарзандро тарбия кардан? албатта ки ҳар яки мо падар ҳастем ва медонем ки таълиму тарбияи фарзанд то чӣ андоза барои падару модар мушкил аст ё ин ки сабук аст, хосатан вақте ки фарзанд писарбачаҳо бошанд. фикри ман амин аст ки ҳатман бояд нисбати инҳо як таваҷҷӯҳи махсусе бояд зоҳир шавад ки дар баробари оне ки дар донишгоҳ бошанд, дар мактаби миёна бошанд ё дар боғчаи кӯдакона бошанд, ҳатман бояд назорат аз тарафи падару модар дар баробари муассисаҳои таълимӣ ҳатман бояд назорат карда шаванд. хуб, худи шумо ҳамчун як падари хонавода аз таълиму тарбияи фарзандони худ то имрӯз қаноатманд ҳастед ё ин ки не? дар таълиму тарбияи фарзанд ҳар он чизе ки худам мехостам тавонистам ки то як андозаи муайяне тарбияи фарзандонамро дуруст ба роҳ монам ва кӯшиш мекунам ки соҳиби маълумот гарданд то ин ки дар ҷамъияти имрӯза як саҳми худро гузоранд. фарзандони шумо аз нигоҳи шумо бештар дар кадом самт муваффақанд? яъне бештар дар аз худ намудани ашъори классики тоҷик ё ин ки ашъори муосири тоҷик ё ин ки шоирони муосири тоҷик? фикр мекунам ки фарзандонам ба шеъру шоирӣ бештар аҳамият медиҳанд. аз ин рӯ кӯшиш мекунам ки ҳар кадоми онҳо аз ашъори классикони форсу тоҷик намунаи чанд дастхуд кунанд то ин ки тавонанд ки дар ҷамъият фардо ҳамчун тоҷик худро муаррифӣ карда тавонанд, чуноне ки шоир мегӯяд гӯё ки бо сухан парварда номи тоҷикон ки аз азал тоҷик ҳама шеъру сухандон будааст. кӯшиш мекунем ки фарзандони ман ҳам як сазовори номи тоҷик будан бошанд. ташаккури зиёд. ва тамошобинони азиз, чӣ гуна ки аз ватан, ватандорӣ суҳбат карданд ва воқеан ҳамчунин аст, ҳар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар нафаре ки дар Тоҷикистон умр ба сар мебарад, бояд кӯшиш бикунад ки дар пешрафти ҷомеа саҳми худро гузорад. зеро як шеъри хеле ҳам хубам аст: беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст. хуб, акнун мехоҳем аз фарзанди калонии хона суол карда бошем. шумо дар куҷо таҳсил мекунед? ман Толибов Саид Закариё. дар донишкада бештар ба кадом фан таваҷҷӯҳ доред? ман аз синни хурдсолӣ ба забономӯзӣ шавқу рағбати зиёд доштам. аз ҷумла забони англисӣ, русӣ ва забони арабиро низ ҳаракат мекунам ки хуб омӯзам. ҳар нафар дар баробари интихоби касб, хондан дар ин ё он донишгоҳ ё донишкада албатта ашъореро низ мехонад, мутолиа мекунад аз ин ё он шоири классик ё муосири тоҷик. шумо аз кадом шоири адабиёти муосир ё ин ки классики тоҷик шеър медонед? ман аз хурдӣ ба адабиёти классики тоҷик шавқу рағбати зиёд доштам. Саъдӣ Шерозӣ, инчунин Ҷалолиддин Румӣ шеърҳои зиёд медонам. ин лаҳза аз Ҷалолиддини Румӣ метавонед чизе ба самъи мо ва тамошобинони телевизиони Баҳористон пешкаш кунед? дило назди касе биншин ки ӯ аз дил хабар дорад, ба зери он дарахте рав ки ӯ гулҳои тар дорад.
дар ин бозори атторон марав ҳар сӯ чӯ бекорон. ба дӯкони касе биншин ки дар дӯкон шакар дорад. чароғ аст ин дили бедор, ба зери доманаш медор. аз ин боду ҳаво бигзар, ҳавояш шӯру шар дорад. тарозу гар надорӣ пас, туро зӯраҳ занад ҳар кас. яке қалбе биорояд, ту пиндорӣ ки зар дорад. туро бар дар нишонад ӯ, ба таррорӣ ки меояд. ту маншин мунтазир бар дар, ки ин хона ду дар дорад. саломат бошед. беҳтарин қироат буд. як чиза бояд ман ба самъи шумо бирасонам ки зиёде аз нафарон, баъзе аз нафарон аниқтараш ҳастанд ки шеърро бо образ, яъне бо як эҳсосот қироат мекунанд, вале мазмуни онро намедонанд. хоб шумо ҳоло шеърро бо як эҳсосоти хуб, бо як дарки баланди мазмун ба мо қироат кардед. метавонед якам маънӣ дод кунед? бале, порчаҳои охирон ки тарозу гар надорӣ пас, туро зӯраҳ занад ҳар кас. яке қалбе биорояд, ту пиндорӣ ки зар дорад. ин маънои онро дорад ки яъне на ҳар одаме ки мо фикр мекунем ки ба боварӣ ҳаст, ба ӯ бовар карда наметавонем. яъне дар назди мо ӯ метавонад ҳар суханҳои ширин ки ба дилёбии мо бошад сухан гӯяд, вале дар асл чӣ кор мекунад, чӣ фикр дорад, мо наметавонем донем. ташаккури зиёд ва дар идомаи суҳбат боз бо Закариё албатта якчанд суҳбати дигар хоҳем дошт. хуб, ва ин лаҳза мехоҳем аз Муҷтабо суол кунем. шумо дар синфи чандум мехонед? Якум. дар синфи як. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 наҳияи Сина. беҳтарин. нигоҳ накарда ба ин синни сол, яъне ки шумо 7 сол доред, фаъол будани шуморо дар зиёде аз барномаҳои шабакаи Баҳористон мушоҳида мекунем. шумо чӣ гуна аз истеъдоди худ, яъне падари худро воқиф кардед ва чӣ гуна масалан онро водор кардед ки шуморо ба телевизиони Баҳористон барад? ман хӯрок хӯрдиста будам. Падарам гуфт ки ба ҷо меравем. маҳалле гуфтам ва падарам маро ба ин телевизиони Баҳористон овардам. нагуфтан аввала? не. осон буд дар барнома ширкат кардан? бале. тамоми суолҳоро посух додед. кадом суол буд ки шумо ҷавоб дода натонистед? ман ҷавоб медиҳам. ба ҳамаи суолҳо ҷавоб медиҳед. шумо бештар чӣ гуна китобҳоро мутолиа мекунед? дар баробари китобҳое ки ман дар мактаба мехонам, ман бо падарам китобҳои Умари Хайём, Ҷалолиддини Балхӣ, Ҳофизи Широзӣ инҳоро мутолиа мекунам. мутолиаи китоб ба зиёде аз нафарон писанд нест. ба шумо писанд аст? бале. дар як рӯз чанд соат китоб мехонед? ман хеле ҳисоб намекунам. 1-2 соат дар як рӯз як шеър аз ёд мекунам. дар як рӯз шумо як шеър аз ёд мекунед? бале. дирӯз кадом шеърро азбар кардед? дирӯз як шеърро аз Саъдии Широзӣ аз худ кардам. мешунавем. бигзор то бигирям чун абр дар баҳорон, кас санг нола хезад рӯзи видоъ ёрон. бар сорбон бигӯед аҳволи оби чашмам, то бар шутур набандад маҳмил ба рӯзи борон. чандон баршумурдам кас моҷарои ишқат берун наметавон кард илло ба рӯзгорон. ташаккури зиёд. дар кадом ҳолат падаратон шуморо сиёсат мекунанд, ҷанг мекунанд? вақте ки ман гапашро як хел вақто мегӯям ки ба берун меравам, ҳамон вақт мегӯяд ки бас дигар шеър аз ёд намекунем ва ман мегӯям ки аз ёд мекунам, баъд боз ягон шеър аз ёд мекунем. баробари ба берун рафтан аввал ваъда медиҳед ки шумо шеър аз худ мекунед, баъдан бозикунӣ меравед. беҳтарин. саломат бошед. бештар кадом хислати Муҷтабо ба шумо писанд аст ва бештар аз кадом суханони шумо сарпечӣ мекунад? Муҷтабо ки ҳоло кӯдак аст, ҳатман ҳама медонад ки тарбияи кӯдак то чӣ андоза масъулиятнок буданро талаб мекунад. чун ҳангоме ки мехоҳад кӯдак ҳатман мехоҳад ки ба берун баромада бо ҳамсолонаш бозӣ кунад, ҳатман мехоҳад ки чун ҳамсолони дигараш сайргашт кунад, бояд коре карда тавонем ки кӯдакро дар баробари оне ки ба бозӣ дилбастагӣ дорад, ҳамчун кӯдак тавонем ки шавқи аз худ кардани шеър, сухан ё хондани кадом як асари насриро дар дилаш ҷой кунем. аз ин сабаб ҳар вақте ки Муҷтабо мехоҳад ки ба берун равад, ҳатман ки дар баробари берун рафтан ман ҳам шарти худамро мегузорам, Муҷтабо ҳам шарти худашро мегузорад
имрӯз ки шеърро аз ёд кард ҳатман бояд 1 соат дар берун рафта бозӣ кунад бо ҳамсолонаш. бале хуб суоли дигар ба шумо чунин аст ки масалан шумо фарзандони шумо аллакай яке донишҷӯ ҳастанд, дигаре наврас ва шояд фарзанди хурдам доред? Хурдии мо дар оила муштабо аст. хуб ба ҳар ҳол мо ду сину солро мебинем, яке наврас, дигаре ҷавон. Тарбия кадоме аз инҳо душвортар аст ё ин ки бо кадоме суҳбат кардану фаҳмонидан осонтар аст? қобилияти фаҳмишу дарки онҳо аз ҳамдигар чӣ фарқ дорад? инсон ҳарчи қадаре ки сину солаш калон шудан гирифт, бузургтар шудан гирифт, қобилияти фаҳму дар дарки маънӣ дар ӯ зиёдтар мегардад. вале кӯдак ҳам ба андозаи худаш як қобилияте дорад ки ҳатман бояд назорат карда шавад. қобилияти кӯдак муштабо нигоҳ накарда ба ин синни хурдиаш айни ҳол аз ғазалҳои шоирони классики тоҷик зиёда аз 100 ғазал айни ҳол аз худ карда лаҳни хосе ки худаш фақат мехонад метавонад ки бихонад. дар мавриди хислатҳояшон чӣ гуфтанӣ ҳастед? дар мавриди хислатҳояшон кӯдак ҳатман ки як хислатҳои кӯдаконае дорад ки бояд барои тарбия кардан ҳатман бояд ки ба хислати кӯдакӣ дароӣ, бо ҳамроҳиаш кӯдаквор бозӣ кунӣ. масалан дар интихоби китоб, дар интихоби шеър чӣ гуна шумо муносибат доред? яъне сину соли онҳоро ба инобат мегиред ё не? дар як ҳафта як бор маҷлиси шеър гӯем ё шеърбарак ба истилоҳ мекард дар хона. муштабо фақат аз дур назора мекард. медидам ман ҳатман ки медидам муштабо низ нигоҳ накарда ба кӯдакиаш чизе мехоҳад. сар кардем оҳиста оҳиста аз 4-солагиаш аввал дубайтӣ, баъд рубоӣ. айни ҳол чун дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ 3 писари ман иштирок мекунанд. мо дар оила ба 2 тим ҷудо шудагем. ману муштабо як тим, 3 писари дигарам як тими дигаранд. онҳо ин тимҳо чӣ фарқ доранд аз ҳамдигар? кӯшиш мекунанд ҳар як кадоме ки ҳоло ба андозаи муштабо шеър аз худ кунанд. бештар аҳамияти худро ба муштабон равона мекунам, чун ин кӯдак аст, бояд кӯдакӣ роҳис. албатта мо он чизро низ аллакай дарк карда будем ва хостем ҳамина суол кунем, вале мо бовар надоштем ки шумо ин гуна ҷавоб медиҳед. мо мегуфтем ки шумо ҳамин гуна посух медиҳед ки не, ман ба ҳамааш баробар аҳамият медиҳам. агар дар сурате ки ба ҳамааш баробар аҳамият бидиҳем кӯдакро наметавонем дарк карда. иҷозат бошад мехоҳам бо муштабо бо усуле ки худи муштабо мехоҳад якҷоя бихонем. ҳамин усуле ки муҷтабо дорад ба мо низ акнун ғайриоддӣ аст. ин ки чӣ гуна бошад ин? марамад. азми он дорам ки меҳмонат кунам, ҷону дилро дӯст қурбонат кунам. гар яқин донам ки бар ман ошиқӣ, аз ҷамоли хеш ҳайронат кунам. дар дилат гар зарраe эмон бувад, офтоби ҷумла халқонат кунам. гар камарбандӣ ба хидмат ҳамчу мур, мулкҳо бахшам сулаймонат кунам. бар сари ганҷам чу маври хуфтаӣ, ҳамчу маври хуфта беҷонат кунам. ҳамчу афлотуну луқмони ҳаким, ман ба як гуфтор нодонат кунам. аз Саид Закариё мехостем як чизро пурсем ки нисбат ба додарони худ чӣ гуна муносибат доред? дар муҳити хона албатта. ман бо бародаронам, яъне Муштабоҷон ва Муҳаммадҷон ки бародарони хурдии ман мебошанд, рафтори онҳо нисбати ман ҳам хеле хуб аст. аз гапи ман яъне берун намебароянд. ҳарче ки ман аз онҳо мехоҳам ба хубӣ иҷро мекунанд. агар ба хубӣ иҷро накардан чӣ кор мекунед? дар ҳолати аз гап берун баромадан иҷро накардани суханҳои ман онҳоро метарсонам. аввалин ки ба падарам мегӯям, баъд ки нашуд баъзан вақт сарзаниш ҳам мекунам. тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза фурсати дарси Саид Закариё аллакай оғоз мегардад дар муассисаи таҳсилотиаш ва пеш аз он ки мо шуморо рухсат диҳем, мехостем як 4 мисра шеър ба тамошобинони шабакаи Баҳористон пешниҳод кунем. мехостам дар охири суҳбати худ яъне устодони худро ташаккур гӯям. аё устод чашмам во ту кардӣ, ҷаҳони нав ба ман эҳё ту кардӣ. зи асрори сухан воқиф набудам, сухандонам дар ин дунё ту кардӣ. саломат бошед. ин мисраҳои шеърӣ албатта дар вақти имтиҳон кӯмак мекунад. ташаккури зиёд барои иштироки шумо ва мо суҳбатро бо дигар аъзои хонавода баъд аз чанд лаҳза идома медиҳем. тамошобинони азиз, бо мо бошед.
шумо идомаи барномаи мазҳарро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва ёдрас мешавем мо меҳмони хонадони оилаи китобхон, китобдор, китобдӯстдор ва фарҳангии оилаи Толибовҳо ҳастем. хуб ва ин лаҳза мо нафареро ба дарс гусел кардем ва як нафари дигар аз дарс омадану инҷо ҳамроҳи мо нишастанд. хуб мехостем худатонро ба тамошобинони шабакаи Баҳористон муаррифӣ кунед. ман бародари дуюми Муҷтабо Толибов Саид Муҳсин, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 мебошам. имрӯз чанд баҳо гирифтед шумо? имрӯз баҳо нагирифтам. сабаҳ бошед. хуб мегуфтед ки шумо бештар ба кадом фан таваҷҷӯҳ доред ва оянда кӣ шудан мехоҳед? дар мактаб бештар ба фанҳои забони русӣ, адабиёт ва математика шавқ рағбат дорам. мехоҳам ки соҳибкориро интихоб намоям. барои чӣ шумо ин қадар фанҳоро интихоб кардед, дӯст медоред, мехонеду масалан дар оянда мехоҳед соҳибкор шавед? барои як шахс 40 ҳунар кам аст ва дар касби соҳибкорӣ ҳамавақт забондонӣ ба инсон дар кор мешавад ва математика бошад барои соҳибкор беҳисоб китоб ягон кораш пеш намеравад ва адабиёт бошад мехоҳам ки аз бародарони худ ақиб намонда ягон шеър ҳам аз ёд намоям. азбасе ки Тоҷикистон қариб бо тамоми давлатҳои ҷаҳон ҳамкорӣ дорад, забономӯзӣ барои мо зарар намерасонад ва барои ҳамин ман мехоҳам ки бисёртар барои худ забон омӯзам. шумо низ фикр мекунам ки дар азбар намудани ашъори муосир ва классик таваҷҷӯҳ доред ё не? барои чӣ не? вақте ки бародаронам шеър аз ёд мекунад, ман ҳам мехоҳам ки бо онҳо шеър аз ёд кунам ва албатта бо кӯмаки падараму бародаронам шеър аз ёд мекунам. ғайр аз худ намудани шеъру ҳикояҳо боз дар хона бештар кадом машғулиятҳоро шумо ба роҳ мемонед миёни додар ва бародарони худ ва дар умум чӣ шуғли дӯст дошта доред боз? вақте ки мо бо бародарон танҳо мемонем дар хона, ба ягон бозӣ машғул мешавем. ягон масалан дар муҳити хона кадом бозиҳоро гузарондан мумкин аст? шеър барак чистон гӯяк, номҳои давлат. аввалан мехостем ки як шеъреро пешниҳоди тамошобинони телевизиони Баҳористон намоед. боз дар идома солҳои дигарро ба шумо медиҳем. аз қаъри гили сияҳ то авҷи зуҳал, кардам ҳама мушкилоти гетиро ҳал. берун ҷастам зи банди ҳар макру ҳиял, ҳар банд кушода шуд магар банди аҷал. мехоҳем ин лаҳза бо ҳамроҳи бародарони худ чистongӯяк бикунед. марамад. худаш якто чашмаш садто. Елак. худаш якто чашмаш дуто. одам. меравӣ меравам меси меса. соя. меравӣ меравад меисти меравад. об. беҳтарин. саломат бошед. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, хотиррасон мекунем ки шумо барномаи мазҳарро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед. муҳаммад ки чанд муддат аст ҳоло аз аввали барнома мунтазир аст ки мо ба ӯ суол бидиҳем ва аз шумо мехостем суол кунем ки дар кадом озмунҳо шумо ширкат кардед муҳаммад? дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ ки озмуни ҷумҳуриявӣ эълон шуд иштирок варзидам. дар кадом сол? ҳамин соли равон. дар кадом номинатсия? дар номинатсияи хондан ва аз худ кардани ашъори классики тоҷик. бештар шумо ба кадом ашъори классики тоҷикро овардед? мавлоно ҷалолиддини румӣ. метавонед якчанд адабиёте ки шумо мутолиа кардед номбар кунед? куллиёти низомии ганҷавӣ, юсуф ва зулайхо, пайғоми шарқ, девони кабир, саргузашти ҳотами той ва ғайра. ашъори ӯро аз бар кардедан бештар Бале. мутолиа мекунед. дар мавриди худи ҷалолиддини румӣ шумо чӣ гуфта метавонед? ҷалолиддини румӣ вай бисёртар шогирди Шамси Табрезӣ буд. қариб ҳамаи зиндагиашро ба Шамси Табрезӣ бахшида буд. беҳтарин. ва шумо намунаи адабиётҳои зиёдро ба самими мо расонидед. бештар аз кадоме аз ин адабиётҳо мутолиа кардед ва аз кадоме аз инҳо метавонед ин лаҳза манзури бинандаи шабакаи Баҳористон чизеро пешниҳод кунед? девони кабири мавлоно ҷалолиддини балхӣ. марҳамат. ای شم آهسته بسوز که شب دراز است. ای اشک آهسته بیرس که غم زیاد است. امروز کسی محرم اسراری کسی نیست. ما تجربه کردیم کسی یاری کسی نیست. هر مرد شتردار اویسی قرنی نیست. هر شیشه گلرنگ عقیقی یمنی نیست. هر سنگ و گل گوهری نایاب نگردد. هر احمد و محمود رسولی مدنی نیست. بر مرددلان پند منه خویش میازار، زیرا که ابو جهل مسلمان شدنی نیست. بر مرد خدا پنجه میفکن چون امرود،
این جسم خلیل است که آتش زدنی نیست. جایی که برادر و برادر نکند رحم، بیگانه برای تو برادر شدنی نیست. 100 بار اگر دایه به طفلی تو دهد شیر، غافل مشوی دوست که مادر شدنی نیست. سلامت باشید. بهترین بود. هر نفری که کدام یک سوها رو کدام یک اختصاص رو پیشه میکند انتخاب میکند، البته غیر از اون فکر میکنم هر نفر باید به ورزش نیست توجه داشته باشد. خب شما به ورزش چگونه توجه دارید؟ من بازی فوتبال بسیارتر دوست می‌دارم. ورزشی رقم یک کدام نمودی ورزش است؟ فوتبال. فوتبال بهترین. خب سال گذشته در مکتب ما بین صنفی آزمون گذشته بود از فوتبال. من در آنجا دروازه‌بان بودم. ما جای سوم را اشغال نمودیم. بهترین. وطن فوتبال کدام مملکت است؟ انگلیا. بهترین. سلامت باشید. و سوال نوبتی از پدر خاندان می‌خواهیم پرسیم، برای چی شما مخصوصا ادبیات کلاسیک رو انتخاب کردید و مخصوصا از ادبیات جلال‌الدین رومی و عمر خیام بیشتر شما کوشش میکنید که از بر کنید چیزی رو؟ ادبیات کلاسیک تاجیک برای هر یک فرد تاجیکستانی البته که یک بهترین غذای معنوی می باشد که ما می توانیم از او برداشته باشیم و محض انتخاب کردن فرزندان من فکر میکنم در سببش در آن نمی باشد که خودی من که با ایجادیات مولانا دلبستگی زیاد دارم، بیشتر میخواهم که از مولانا جلال‌الدین بلخی غزل اجرا کنند، لیکن در برابر مولانا حتما باز کوششم به خرج میدیم که از دیگر شاعران کلاسیک برای مثال مانند حافظ شیرازی، سعدی شیرازی، آدم الشعرا ابو عبدالله رودکی، کمال خوجندی و دیگران حتما که توصیه میدهم، توصیهشون هم میکنم که بیشتر از خود کنن غزل‌های کلاسیک را. این لحظه چی رو میخواهید که به سمع ما برساند مجتبی؟ از مجتبی خواهش میکنم که یک غزل برای ما قرائت کنند. میخواهم یک غزل از احمد جامی قرائت کنم. شنیدستم که صیاد در مغزار برون رفت روزی به عزم شکار. یکی قمری را بر سر شاخ دید، کمان را برآورد و زی برکشید. چو قمری نگاه کرد به بالهای خویش، یکی باشد چنگ پیش. میگفتا به بالا پرم باشه است و پایان صیاد تیره بشه است. به حق خدا و محمد رسول دعای منی مشتی پر کن قبول. چو قمری بگریست نزدی خدا، دعایش چنان شد مستجاب. یکی از قضا مار آمد پدید، پسی پای صیاد را محکم گزید. صیاد بلرزید و ز دستش خدا رفتید، که بر سینه ای باشه شجاع گیر. چو قمری پرید و رفت در هوا، 200 بار می کرد ذکری خدا. رضاگی خدا را ندانم که چیست، 2 تن زنده مرد و یکی مرده زیست. اگر تیغی عالم بجنبد ز جا، نبرد رگی را نخواهد خدا. بهترین سلامت باشید. و یک سوال با شما چنین است که از روی علم پداگوژیک هر یک سن و سال به خود مواد مخصوص دارد و مجتبی چیزی رو اولو به سمع ما رساند که برای سن و سال بالایی است. خب شما چگونه بها میدید؟ من البته که فکر سخن شما هم تا اندازه قبول دارم که حتما هر کس در دایره گنجایش فهمیدی خودش باید از یاد کند، از بر کند یا بخواند، از روی تجربه باشد یا از روی که من نسبت مولانا چسبش زیاد دارم. فکر میکنم که زبان مولانا نه آنقدر زبان مشکل فهم است، چرا که امروز اکثریت مردم فکر میکنن حتما، البته که هر وقتی که سخن از مولانا سر می شود، آغاز میکنید سخن را از مولانا، حتما در فکر تماشابین همین میاد که مولانا زبانش خیلی مرکب و نمیدونم دشوار فهم و همین خیلی باشد. در اصل من فکر نمیکنم که مولانا، زبان مولانا برای کدام یک فرد تاجیک یک
мушкиле пеш биёрад. Агарчи Муҷтабо сину солаш ҳам хурд бошад, дар баробари оне ки шояд дар аксарияти мавзеъ, дар аксарияти ҷой умқи гуфтаи Мавлоно рафта натонад. Лекин вақте ки аз ёд мекунад, аз бар мекунад, вақте ки мушоҳида мекунам, вақти хонданашро ҳатман бовар дорам, бовар мекунам, қабул мекунам ки Мавлоно, Муҷтабо ҳам ё Муҳаммад ҳам ё ба андозаи худашон аз Мавлоно чизе ки мехоҳанд, чизи дар кори худашонро ҳатман ки мегиранд. Дар шабакаи Баҳорисон як барномае ҳаст ба номи Ангубин ки айни ҳол дар болои экрани мо низ ҳамун аст. дар эфир аст воқеан. Агар аҳамият дода бошем, аксарияти кӯдаконе ки дар барномаи наврасоне ки дар барномаи Ангубин иштирок мекунанд, ҳатман ҳиҷ набошад як ғазал ё ин ки ду ғазал аз ашъори классикони тоҷик, аз ашъори классикони форсу тоҷик мехонанд. Бале дар бисёри ҷой мешунам ки мегӯянд ки ба сину солашон мутобиқ нест. Бале ман зидди ин суханҳом, чун бигузор азиёт кунанд, бигузор аз худ кунанд, бигузор бихонанд то кадом андозае ки худашон мехоҳанд, бигузор ҳамун андоза хондан, аз худ кардан ё ин ки гӯш кардан. Кадом вақте ки сину сол ҳарчи қадар боло рафтан гирифт, ҳатман ки ба маъноаш сарфа мераванд. воқеан. хуб, дар мавриди нақшаи рӯзи фарзандон чӣ гуфтани ҳастед? ҳамарӯза чӣ гуна нақшаҳоро шумо вобаста мекунед ба онҳо? нақшаи фарзандонам ки бошад, ҳатман аз субҳ оғоз мешавад, соати шеърхонӣ сар мешавад то соати 6-6:30 субҳ. баъд аз он Муҳсин ё Муҳаммад ба варзиши тамрини бадан машғул мешаванд, берун бар омада, ва ман бо Муҷтабо ба ҳардумон танҳо боз давом метаҳем, идома медиҳем мавлонохониро. беҳтарин. Муҷтабо, чӣ гуна ки мо медонем, ҳамроҳи Муҳаммад шумо дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли 2020 ширкат намуда истодедам ва аллакай даври мактабии он ба анҷом расид. хуб, шумо аз даври аввал чӣ гуна гузаштед ё ки не? бале аз даври аввал гузаштед? бале хуб, Муҳаммад, шумо? ман дар даври аввал тарсидам, дар ҳаяҷон афтида будам. Ман дар ҷое ки серодам аст, қариб ки якум бор дар онҷо баромад кардам ва ман ба ин нигоҳ накарда шеър гуфтам ва ба ноҳиявӣ роҳ ёфтам. беҳтарин, саломат бошед. хуб, ва шумо дар худи соли 2020 дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст фарзандони худро чӣ гуна омода намуда истодаед? дар ҳақиқат ҳамин озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст як падида гӯем, як навоварӣ, як навгонӣ гӯем, як озмуне шуд ки ман соли дуюм аст ки назорат мекунам, мебинам, тамошо мекунам. Як озмуне шуд ки ҳатто аз дурдасттарин деҳаҳои Тоҷикистон иштирок мекунанд мардум. Таваҷҷӯҳи хонандагон, тамоми қишри ҷомеа таваҷҷӯҳаш нисбат ба ҳамин барнома, нисбат ба ҳамин озмун хеле ва хеле зиёд аст. соли гузашта, дар озмуни гузашта мо низ мехостем бо фарзандонамон иштирок кунем, вале азбаски тайёрии начандон хуб доштем, хостем ки имсол бо як тайёрии хуб, бо як қуввату омодагии ҷиддӣ ба ин барнома дохил шавем ва чуне ки медонед, даври аввали озмун дар муассисаҳои мактабӣ сурат гирифт ва ба охир расид. Муҳаммад Муҷтабо низ аз номинатсияи якум, яъне ки аз худ кардан ва хондани адабиёти классикони тоҷик ки зиёда аз 100 ғазал бояд ҳар кадоми онҳо омода кунанд, зиёда аз 120 рубоӣ ё ин ки дубайтӣ бошад, ду достон ки на камтар аз 150 мисрагӣ бошад ва аз дигар намуди шеърҳо боз болои 100 мисра бояд аз ёд кунанд. ва имсол Муҷтабо дар даври аввал бо аз барнамудани зиёда аз 120 ғазал тавонист ки аз марҳилаи якуми озмун
роҳ ёбад ба марҳалаи дуюм. Ва муҳаммад низ бо аз кардани фикр мекунам қариб 60 ғазал ширкат карда тавонист роҳ ёфт дар давраи дуюм барои иштирок кардан. саломат бошед беҳтарин ва мо албатта итминони комил дорем ки дар озмуне ки имсол доир гарда истодааст миёни тамоми қишри ҷомеа озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи бидунои китоб аст. яке аз фарзандони шумо шояд ҳамаи онҳо ғолибиятро ба даст меоранд. дар ин самт ба шумо ман муваффақиятро таманно дорам ва суоли дигар ба шумо чунин аст ки зиёде аз падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд албатта каме душворӣ мекашанд ва нисбат ба таълиму тарбияи фарзанд ба нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тариқи шабакаи баҳористон дида истоданд чӣ гуфтанӣ ҳастед? новобаста аз оне ки фарзанд писар бошад ё духтар, новобаста аз оне ки дар оила як фарзанд аст ё ин ки зиёд, ҳатман падару модар бояд дар мадди аввал тарбияи фарзандро гузоранд. дар давраи наврасӣ, дар давраи ҷавонӣ тарбият агар каме ҳам бошад ку саҳлангорӣ кунем дар тарбияи фарзанд, ҳатман ки дар оянда машаққатҳои зиёде аз сари мо мегузарад. чун дар уруфият мегӯянд фарзанд азиз, одобаш аз худаш ҳам бояд азизтар бошад. бояд барои азиз будани фарзанд ҳатман тарбия дида бошад. бояд ки дар баробари таълим, дар баробари савод, дар баробари ақл ҳатман бояд ки ба тарбияи ӯ низ аҳамияти калон дод. маҳз ана ҳамин осори классикони форсу тоҷик агар вақте ки каме ҳам бошад назорат кунем ба осори онҳо дохил шавем, мебинем ки сартосари осори классикони форсу тоҷик ҳама таълим аст, ҳама тарбия аст ва ҳатман ман бовар дорам вақте ки каме ҳам бошад мо аҳамият диҳем ба ҳамин осори классикони форсу тоҷик, на танҳо оила, ҷамъият, ҳатто ин ки гуфта метавонем як давлати бузурге мешавад ки сазовори номи ана ҳамон классикони форсу тоҷик фарзандони ба монанди ҳамонҳо метавонем тарбия кунем. саломат бошед беҳтарин. хуб, пеш аз ҷамъбасти барнома мо аз ҳар кадоми шумо мехостем ки чанд мисраи шеъриро манзури бинандаи шабакаи баҳористон гардонед ва бо ҳамин мерасем ба анҷоми барнома. агар иҷозат бошад ман бо муҷтабо ҳардамон як шеър мехонем, чун ҳатман ки муҷтабо аз ман зиёдтар шеър аз худ кардааст ва ман мехоҳам ки дар пушти шеъри муҷтабо худамро пинҳон кунам. ғазали аз мавлоно ҷалолиддини балхӣ мехоҳам қироат кунам. ай нӯш карда нейшро бо хейш кун бехейшро, бехейш кун бо хейшро, чизе бидеҳ дарвейшро. تشریف ده اشاق را پر نور کن آفاق را بر زهر زن تریاک را چیزی بده درویش را. بر روی همچون ماه خود با حسنی با لطفی مسکین خواه خود ما را تو کن همراه خود چیزی بده درویش را. چون جلوهی مه میکنی و از عشق آگه میکنی با ما چی همه ره میکنی چیزی بده درویش را. درویش را چی بود نشان جان و زبانی درفشان نه دلقی صد پاره کشان چیزی بده درویش را. هم آدم و آندم توی هم عیسی و مریم توی هم راز و هم محرم توی چیزی بده درویش را. تلخ از تو شیرین می شود کفر از تو چون دین می شود خار از تو نسرین می شود چیزی بده درویش را. جانی من و جانانی من کفری من و ایمانی من سلطانی من سلطانی من چیزی بده درویش را. ای تن پرستی بوالحزن بر تن مپیچو جان مکن منگر به تن بینگر به من
چیزی بده درویش را. امروز ای شمع آن کنم بر نور تو جولان کنم، بر عشق جان افشان کنم چیزی بده درویش را. امروز گویم چون کنم یک بار دل را خون کنم، وین کار را یکسان کنم چیزی بده درویش را. شیر میریزد ز لفظی خوشگواری تاجیکی، شکرین باشد زبانی بیغباری تاجیکی. هر کلامش دارواره هست بر دل تشنگان، چون کفی آب زیجوشی چشمساری تاجیکی. قامتی تاجیک را لفظش توان بخشیده است، چون گیاهی مهرزادی کوهساری تاجیکی. وجودت پر محبت باد استادم و عمرت پر سعادت باد استادم. چو هر یک خنده ای استاد گل کن، سلامت باش استادم. من از فرصت استفاده برده میخواهم که برابر صنف خود زاکر و حسنیه تشکری خود را ابراز نمایم. وی برای من بسیار کتاب های جالبی را پیدا کرده به من میدهد که تو من آن را مطالعه نمایم. سلامت باشید. بهترین. در آخرین برنامه میخوام یک غزل در وصف زبان تاجیکی قرائت کنم. مرحبا. گفتگو سازید عزیزان با زبانی تاجیکی، با زبانی ساده و صاف و روانی تاجیکی، با زبانی از غلیظی و بدی ها روزدار، با زبانی کودکی شیرین زبانی تاجیکی، با زبان مات کرده دشمنانی خیش را، همچنان با هلوک پهلوانی تاجیکی، با زبانی سوز و ساز و با زبانی راز و ناز، دل ربا و دل نشین چون دلبرانی تاجیکی، با زبان نرم سازد آهن و فولاد و سنگ، همچو مهری مادرانی مهربانی تاجیکی. سلامت باشید. تشکر زیاد. بهترین بود و тамошобинони азиз итминони комил дорем ки агар чӣ қадар ки суҳбати мо дароз давом кунад, фикр мекунам ҳамон қадар маълумотҳо зиёд ҳастанд, шеърҳои зиёд медонанд иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо. ва ман дар оянда ба шумо барор мехоҳам. афсӯс ки фурсати ба барномаи мо ҷудо гарда инҷо ба анҷом расид ва умедвор ҳастам ки дар тоҷикистони азизи мо чунин оилаҳои китобхон, китобдӯстдор ва фарҳангӣ ҳамзамон санъаткор хело ҳам зиёданд. ва агар мехоҳед дар барномаи мо шумо низ ширкат дошта бошед, пас бо телефони 2219524 дар тамос бошед. суроғаи мо кӯчаи Шероз 31, телевизиони Баҳористон. то барномаи баъди мазҳар, тансиҳат ва сарбаланд бошед. хайр.